дар шаҳри турсунзода ба рушди соҳаи кишоварзӣ аҳамияти махсус зоҳир мегардад. сол то сол васеъ гаштани майдони боғу тогзор, кишти зироатҳои таҷрибавӣ, истеҳсолу зиёд намудани тухмиҳои баландсифат ва парвариши ниҳолҳои ороишиву мевадиҳанда ба рушди соҳа мусоидат менамояд. бо мусоид омадани фасли зимистон дар мамлакат тамоми хоҷагиҳои боғпарварӣ дар заминҳо яхоб мемонанд, то ки дар ин шабу рӯз ба нигаҳдории намии замин мусоидат намояд. бояд гуфт ки барои босифат ба анҷом расондани яхобмонӣ дар тамоми хоҷагиҳои хурду миёнаи шаҳри Турсунзода ситоди махсус ташкил карда шудааст ки кори кишоварзон ҳамеша таҳти назорат қарор дорад. идораи давлатӣ беҳдошти замин ва обёрии шаҳри Турсунзода бо сабаби номусоид омадани боду ҳаво дар фасли зимистон дар ҳама ҷамоатҳои деҳот ва хоҷагиҳои хурду калон маъракаи яхобмонӣ ба роҳ монда истодааст. тӯли 3 рӯз мешавад ки дар ҳама ҷамоатҳо, яъне дар ҷамоатҳои ҷура раҳмон, сешанбе, ҷамоати 10-солагии истиқлолият, ҷамоати қаратоғ яхобмонӣ рафта истодааст. ин яхобмонӣ бошад барои зинда нашудани дарахтон дар фасли зимистон, барои пешгирӣ аз ҳашаротҳои гуногун фоидаи худро мерасонад. кишоварзони хоҷагиҳои хурду миёнаи шаҳри Турсунзода тамоми саъю кӯшиши худро барои баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳо ва рушди соҳа равона намуданд. имрӯзҳо деҳқонони хоҷагиҳои боғпарварӣ боғҳои мевадиҳандаро омода менамоянд. хеле ки мана шумо дида истедон, имрӯз мо имсол тирамоҳ хушсолӣ омадан, боришот кам шуд. мана саршави зимистон, ҳозир я зимистон сар шуд, лекин боронгарӣ ё ки барф надорем. барои ҳамон мо ҳозир мана таги боғоба об монда истодем, яҳоб монда истодем. ина мисол ино худатон бисёр деҳқонаям назм медонад, ин яҳоб мондан бисёр фоиданок аст. якум намноки замина меқапад, дуюмаш мисол ҳамон хали дарахтҳо пурра хоб рафтагиам нест. мана чихеле ки ин оби хуника вай кардан, пас дарахтҳо вай хоби зимистони ба карахт мешавад, вай мешавад. аз тарафи дигар бошад, дарра ҳозир агар ин хеле гармида, мисол ин бедор шуданаш ҳам мумкин. барои ҳамон мана ҳозир об монда истодем. ин баъд боҳор баям фоида мекунад. боҳорда мисол дарохтҳо барвақт бедор намешавад. барои ҳамон ҳама ангурпарваро, боғпарваро ва ман тавсия метиҳам ки ҳамон имконият дошта бошед, ҳозир таги боғоба об монетон. бо дастури супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади истифодаи самараноки обу замин бо ҷалби намояндагони вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон ва олимони академияи илмҳои кишоварзӣ гурӯҳҳои махсуси корӣ таъсис додааст ки мутахассисон ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат сафар карда оиди тарзи дурусти яхобмонии замин, коркарди боғҳо ба деҳқонон маслиҳатҳои муфид медиҳанд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навӣ.